Не мысли категория манна небесный. Мана инчи халқи мо ба беҳад сақ шистаги. Манна небесный медуни чия? Манна с небеса. Хотир томай агар ки Библия хонед, Қур'он хонед, давраҳои пайғамбари Мусо ба вақте ки аному 40 сол гаштан биёбон ба дуо ки кардан ҳаво ранги крупа афтидаги. Ҳар саҳаре мехиста ранги барф бори афтидаги, ҳамон рӯз ҳаваям мегирифта мехӯрдан, бо пага бо сари нафт меафтид. Неки ҳамин манна дутта характер дошт. Агар шумо диққат карда хонед ҳамин Библия ва Қур'он хонед, агар дутта характер дошт. Ҳамин манни ҳаме қа меафтид ки ҳамин рӯз мехӯрдан ва ҷамъ кардан намешуд, обшуда мебурад. ҳамина хондагиме ҳаме қа меафтид ки ва ҷамъ кардан намешуд, ҳаме қа меафтид ки аз гушнагӣ намурад. анакун барое ки ҳамон манна аз небеса меафтид мегирифтанд, ҳаво ягон сахт меҳнат мекардан ё ки ҳам ту худ ба худ омодан мегирем. ин просто неъмати худованд худ ба худ бе ягон меҳнат. диққат бисёр мардуми камбағал фикрронаш ҳамин аст ки фақат ҳавас дорад чизи бепула гирад. чизе ки меҳнати дигаст ки 100 сум аст, ҳаракат мекунад ки 20 сум кунад. қадри меҳнати дига касба намерасад. ана ҳамин ҳаст мишлени манна небесное. меҳнат накарда мехоҳад ки сарватманд шавад фалшивым путём. ягон гумон мекунад ки бе ҳичи ҳаёташ ба ҳамин чизҳо пайдо шад. ана ҳамин мишлени манна небесное. чизи каса арзиша пас карда гирифтан, ҳаракат карда камтар пул додан, меҳнати касба, чизи бепул гирифтан, ана ҳамин фикрронаи манна небесное. неки як рӯз агар ки инсон ҳамин хел карда гардад, як рӯз худовая инвалид мекунад. баъд ҳамон дасташа дошта бе ҳичи гирифтан мегирад. ки мана фаҳмед? ё ҷога ба парализована карда мепартояд, ё инвалид мекунад. чиба ки ҳамон чиба ба оварда мерасонад. баъд ҳамон ризқи азалӣ буд ку то рӯзи мурданаш ба сабаби дигарон омодан мегирад. байскарамно ҳамон манна небеса ҳаме қа мебиёд ки то пага мехӯрад, намемурад. о пага ҳамон ай ба сабаби фарзанд мебиёд, ба сабаби ҳамсоя мебиёд, ба сабаби государство мебиёд, ба як сабаб мебиёд, то рӯзи мурданаш ҳама мебиёд. маннаси небеса ин беҳад зарур ки одам ина фаҳмад. одаме ки фикрронаи сарватмандӣ дорад вай мефаҳмад ки всё стоит денег. маслиҳати ман шумо ба за всё платите, пожалуйста. ҳама вақт даже сал барзиёд тед. ҳамин сал барзиёд додана ёд гиред. обмен с превышением. диққат. чанд намуди обмен мешавад? доду гирифт обмен. неравномерный обмен ҳаст. неравномерный обмен. чӣ гуфта гап? ман шумо ба як мисол гӯям ҳамин мебели сифати хуб ба пул додам, $500, неки мебел овардед ки сифаташ $300. питаться мекунем, мана уговорит карда, лиш бе додан. ин неравномерный обмен. ман дуюм бор намегирам аз шумо. ман хӯрока хӯрдам кафеи шумо ба ё ки столови шумо ба як хӯроки шалақ додед ман. ҳамон пул ба намеарзад. ман либос харидам, ҳамон пул ба намеарзад магазини шумо. ман пул додам шумо ба ки ҳамин бори мана ҳамин ҳафта ба биё 10 рӯз ба овардед. ман апоздат кардам, ман бой додам а пушти шумо. ин неравномерный обмен. диққат. баъд ҳаст равномерный обмен. то чанд хейтӣ ҳаме қа мегирӣ, чанд хейтоди сари вақт мебиёрад, сари вақт мегирӣ. ин дутта мана ин се равно камбағал шуда мебуравад. чӣ қадар кор накунад се равно камбағал шуда мебуравад. мана инам камбағал мешавад, неки медленно. як рӯз кадом инсон сарватманд мешавад? обмен, нигоҳ кунед, обмен с превышением. чӣ гуфтаи гап? шумо ман ба $100 додед, ман $105 ба кор кардам. шумо ман ба гуфтед як ҳафта биёр, ман 5 рӯз ба овардам. шумо гуфтед ки ҳамин хел биёр, ман упаковка карда овардам. дополнительные ценности создавать. дополнительные ценности.
برای همون همه چی این دنیا به ستای دینی платите чуть больше. یاد گرید پول دادن. از صدق دل پول دادن یاد گرید. این به ها ضرور. تا انسان از صدق دل پول دادن یاد نگیرد شدر است. قرآن با چند تا نام پروردگاره؟ چی با 99 تا؟ چی با 200 تا نه؟ چی با 50 تا نه؟ چی با 30 تا نه؟ چی با 20 تا نه؟ چی با 10 تا نه؟ همین من شما میدونیم که 99 تا است. همین خیلی نه؟ چندین سالا میدونیم همین خیلی نه؟ یکم بار دیدگی تو نگو همه خانه ها با استاد است. بسیار خانه ها با است. کودکی ما نگه. چی با 99 تا؟ چی با 99? من نگو منم میدونم که 99 تا صفات. Не, منم میدونم. Вопрос другой. Почему не 20? Почему не 1000? Почему не бесконечно? Там ровно цифра есть. Там не ври, там ровно цифра есть 99. Нет. ما ученый адам. Майна бисёр фикр когда бром адам. Вот я вам скажу свое, что понял. Хакиката Парвардигор худаш медунат, неки что я понял, он мне помогает. Он действительно работал. Навадуну та хислати Парвардигор аст, так? Хамин навадуну хислати Парвардигора бояд ки ҳар як инсон ҳар як тиява худаш ба тарбия кунад. Навадунуҳумаш аз сабур, а ҳама қимаш сабр. Диққат, навадунуҳумаш аз сабур. Ҳамин хел не? диққат кардесте. ҳар як таъми хислати хон ҳамон номаю ҳамон ба худата тарбия кун. ҳамона хонди ҳавай ба худат тарбия кун. Якташ ба чӣ мегӯд? Парвардигор сахӣ хай мегӯд. Ҳамин хел не? Шедре. ҳамона ёд гир. Диққат, благотворительности те. Дасти кушода дор. Ту правую руку поднимаем, повторим за мной. Правую руку поднимаем, повторим за мной. Мы никогда не можем обойти Создателя в щедрости. Tu ягон вақт аввай гурзунда наметои. Барай ҳамон все стоит деньги. Дай, и ты процветаешь. Им бехаз зарури нафаҳмидан. Такой тонкий нюанс. Чиба 99 та? Анамо якашин худи ту, баъд инсон меши. Ки фаҳмед? Анамо якаш ту ҳастӣ. Ана ҳамин 99 хислата ки худат ба тарбия кардӣ, ту инсон меши. То инсони комил меши. То ин вақта ту полуживотне. Диққат кардаистем мебинедон. Тамоми инсон полуживотне. Қараш хезан мезанад дигара. Қаразан мекушад як каса. Нафсаш ба зураш намерасад. Ҷаҳо ақл ки бузург шуд, одам ҷаҳлаша контрол мекунад. Ақл ки хом шуд, ҷаҳл ақли одама контрол мекунад. ду бор агар гафтунам фарзандтун нагирад, дод мезанед болош ба. акси чӣ ба? ақли кам будан ба. ки гапе ма нафаҳмид? ман шумо ба инструксия бақовата гуфтам. Анамо 99 та дома гиру, хонаваю, ҳар як рӯз худата тарбия кун. Ҳар рӯз. Аллах могущественный. Верь в этом, иди делай, ты тоже можешь стать сильным. Аллах алим, иди учи стань алимом. Чизе ки хонди ҳамона карданги. Тамоми ҳамин авлиёе ки дида истоди, ҳамино ҳамин кора карда шудагиай. Тамоми чизое ки ман шумо мехонем, ҳамона ҳамин хел карда олим шудагиай. Дигаш нест. Диққат, далше. Ин гапа ма фаҳмида ё не? Ки фаҳмида ин гапа ма? Ин беҳаз зарур чи бачаҳо, ин беҳаз зарур. Далше.